Барои тақвият бахшидани ислоҳоти соҳаи маориф таи чанд соли охир дар Ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои ҷиддӣ роҳандозӣ шуданд ва чораҳои дигар низ андешида шуда истоданд. Таҷдиди назар намудани мазмуни таҳсилот ва баҳодиҳӣ то ҷои имкон фароҳам овард, ки таълиму тарбият дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии мамлакат дар доираи муносибати босалоҳият беҳтар гардад. Аммо ҳанӯз сифати таҳсилот ҷавобгӯи талаботи замон нест. Аз ин нигоҳ дастури Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба ҷорӣ кардани низоми бисёрхолаи баҳогузорӣ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии мамлакат, ки метавонад ба ворид шудан ба фазои ягонаи таҳсилоти байналмилалӣ, муайян намудани сатҳи воқеии дониши хонандагон, ҳавасмандгардонӣ ва омода намудани онҳо дар зинаҳои минбаъдии таҳсилот мусоидат намояд, як амри воқеӣ ва ҳатмӣ арзёбӣ мешавад. Тибқи таҳлилу хулосаҳо бармеояд, ки низоми панҷхолаи амалкунанда имконоти арзёбӣ, ташхис ва ҳавасмандгардонии хонандагонро ба омӯзиш дар раванди таълиму тарбия ба таври мукаммал фаро гирифта наметавонанд. Ҷорӣ намудани низоми баҳогузории даҳхола ба меъёрҳои арзёбӣ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ пешбинӣ шудааст ва ба таври самаранок татбиқ намудани муносибати босалоҳиятро дар таълим фароҳам хоҳад сохт. Айни замон аз ҷониби олимони пажӯҳишгоҳи рушди маорифи ҷумҳурӣ лоиҳаи дастурамал оид ба озмоиши низоми баҳогузории даҳхола ва меъёрҳои арзёбии дониш, малака ва маҳорати хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гаштааст ва ҳамзамон мутахассисони Маркази ҷумҳуриявии таълимии методии Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти баҳогузорӣ ба донишу малака, маҳорат ва рафтори хонандагон дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии мамлакат омӯзишҳо анҷом дода мешаванд. Аз рӯи нақша низоми баҳогузории даҳхола тариқи озмоиш дар мактабҳои пилотӣ ба роҳ монда мешаванд. Гузариш ба ин низоми баҳогузорӣ барои арзёбии сифати таҳсилот, муайян кардани сатҳи ниҳоии донишу малака ва маҳорати хонандагон ба стандартҳои фаннӣ, барномаҳои таълимӣ нақши муҳим хоҳад дошт. Инҷо албатта саволҳое пайдо мешаванд, ки ҳамин гуна арзёбиҳои сифати таҳсилот тариқи низоми баҳогузории даҳхола бо кадом шаклу усулҳо анҷом дода мешаванд. Дар рӯзномаю дафтарҳои фаннии хонандагон баҳогузорӣ чӣ гуна сурат мегирад ва дар ҳама зинаҳои таҳсилот чӣ гуна роҳандозӣ хоҳад шуд. Ба андешаи коршиносон ин низом як усули тестӣ аст, ки рушди малакаҳои эҷодӣ, худомӯзӣ, фаъолиятнокии рушди тафаккур ва қобилияти таҳлилу хулосабарории хонандагонро хеле дақиқ муайян месозад. Албатта омӯзишу ҷорӣ намудани низоми баҳогузорӣ вақт мехоҳад ва давра ба давра татбиқ хоҳад гашт. Вале имрӯз бояд омӯзгорон пеш аз ҳама аз хусусияти афзалиятҳои он огаҳии комил дошта бошанд ва тавонанд, ки раванди таълиму тарбияро ба он мутобиқ созанд. Аҳамият, афзалият ва моҳияти низоми баҳогузории даҳхола дар чист? Ин мавзӯест, ки дар барномаи навбатии мулоҳиза бо иштироки мутахассисону донишмандони соҳа мавриди баррасӣ қарор мегирад. Табиист, ки имрӯз соҳаи маориф яке аз соҳаҳои калидӣ дар назди давлату ҳукумат, махсусан дар мадди назари роҳбарияти олии мамлакат қарор дорад. Ва бубинед, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳама сафарҳои корӣ ба шаҳру ноҳияҳо аввалан мавриди баҳрабардорӣ қарор додани ин ё он муассисаи таълимӣ, боғча ва ё ин ки муассисаҳои таҳсилоти олиро қарор медиҳанд, ки ин боиси ифтихор ва дастгирии соҳаи маорифи мамлакат мебошад. Ва гузашта аз ин дар паёми навбатии хеш ба Маҷлиси миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олӣ иброз доштанд, ки самти маориф ин соҳаи калидӣ аст ва дастгирӣ ба ин соҳа ғамхорӣ ба ояндаи давлату миллат мебошад. Ва чунин ғамхориҳои роҳбари давлат мо имрӯз олимон, кормандони соҳаи илм маориф, ходимони илмии пажӯҳишгоҳи рушди маориф ба номи Абдураҳмони Ҷомӣ Академияи таҳсилоти Тоҷикистонро водор менамояд, ки ҷавобан ба ин ғамхориҳои роҳбари давлат дар низоми соҳаи маориф як ислоҳотеро рӯи кор биёрем. Ва инам боиси хушнудӣ аст, ки имрӯз бо ташаббуси роҳбарияти Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ва асосҳои стратегияи миллии рушди маориф барои давраи то соли 2030 моро водор намуд, ки ҷиҳати арзёбӣ намудан ба дониш, малака ва маҳорати муҳассилин як низоме ба роҳ монем, ки ҷиҳати беҳбудии сифати таълим ва баргузории раванди тадрису таълим хеле ҳам беҳбуд бахшида шавад. Албатта, дар ҳамбастагӣ имрӯз муассисаҳои зерсохтори Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон аз қабили Академияи таҳсилоти Тоҷикистон, Пажӯҳишгоҳи рушди маориф ба номи Абдураҳмони Ҷомӣ, Маркази ҷумҳуриявии таълимӣ методӣ ва Донишкадаи ҷумҳуриявии такмили ихтисоси кормандони соҳаи маориф имрӯз як низоми баҳогузории бисёрхола ва меъёрҳои онро таҳия намуданд, ки дар муассисаҳои таҳсилоти омӯзишӣ, озмоишӣ, яъне мавриди омӯзиш қарор доданд. Ҳадаф аз амалӣ намудани ин низом дар он аст, ки беҳтар гардидани сифати таълим ва аниқу дақиқ ва воқеъбинона баҳогузорӣ намудан ба дониши ҳар як хонанда баҳои воқеӣ гузошта шавад. Таҷрибаҳо нишон доданд, ки имрӯз аз ҷониби шунавандагон ва омӯзгороне, ки дар раванди омӯзиш дар курсҳои бозомӯзӣ фаро гирифта шуд, яъне қисмати зиёди онҳо ба хушӣ пазируфтанд ва барои амалӣ шудани он хеле ҳам мавқеи худро дар курс ва имрӯз дар минтақаҳо нишон дода истоданд. Нуқтаи дигарро қайд кардан зарур аст, ки ин низоми бисёрхолаи арзёбӣ ба дониш, малака ва маҳорати хонандагон, ки айни замон мо аз рӯи 10 хола интихоб намудем ва минбаъда боз зиёд гардидани ин холҳо ба насли навраси мо, яъне дар назар аст. Албатта, имрӯз мо ки агар фарзандони худ, хурдсолон ва ё ин ки толибилмони худро агар бо баҳои зиёд, бо аҳсанҳои зиёд дилгарм насозем, ба илмомӯзию аз бар намудани илмҳои муосир ҷалб нанамоем, пас моро касе дар ин раванд дастгирӣ наменамояд. Барои ҳамин мо зарур шуморидем якум ин баҳогузорӣ бисёр хола, яъне аз рӯи 10 хол ва 4 дараҷа баҳогузорӣ мешавад хонандагон. Баъдан ин низом, чӣ тавре ки дар ин ҷо устодо гуфтанд, мусоидат мекунад дар зинаҳои минбаъдаи таҳсил ҷиҳати дохил шудан ба донишгоҳу донишкадаву донишгоҳҳои олии кишвар тариқи марказҳои тестие, ки имрӯз ҳам дар дохили кишвар ва ҳам дар хориҷи кишвар, ки тавассути бисёрхола қабул карда мешавад, фаро гирифта мешавад, мусоидат менамояд. Ҳамзамон ҷиҳати таҳсил ба кишварҳои хориҷ, ки онҳо аксарият зиёда аз 59 давлати дунё имрӯз аз рӯи низоми бисёрхола таҳсилро фаро мегиранд, ки ин мусоидаткунанда аст. Ин низоми панҷхолае, ки мо мегӯем, амалӣ шуда истодааст ва бубинед, ки яъне дар тӯли ин сол натиҷаи хуб дод. Касе аз ин низом норозӣ нест, вале ин ки имрӯз бо амалӣ гардидани барномаҳои давлатӣ, махсусан дар самти компютеркунонӣ, синфхонаҳои компютерӣ ва кабинетҳои фаннӣ, ки дар як қатор муассисаҳо имрӯз навгониҳо дида мешавад, моро зарур аст, ки бояд ба ин низоми баҳодиҳӣ як тағйирот, як ислоҳоте ворид намоем, ки ин, фикр мекунам, дар оянда каме агар дар сифати таҳсил, яъне костагиҳоам ба бор биёрад як муддати муайян ва дар ояндаи наздик ин бо суръати баланд ва рушди бемайлонро аз бар намуда, шиддатнокии таҳсил ва фарогирии хонандагон ба илму дониш, дилгармии онҳо, ман фикр мекунам, як ояндаи некеро дар бар мегирад. Дар 140 муассисаҳои таҳсилоти умумии кишвар аллакай ба тариқи озмоишӣ, яъне татбиқи низоми бисёрхолаи баҳогузорӣ, баҳогузории 10 хола аллакай шурӯъ шудааст. Ва ногуфта намонем, ки низоми баҳогузории 10 хола ё бисёрхола ин падидаи нав нест, чунки аллакай аз соли 2012 ин ҷониб дар Пажӯҳишгоҳи рушди маориф ба номи Абдураҳмони Ҷомӣ назди Академияи таҳсилот корҳо ба анҷом дода шудааст ва идома дорад. Ва ногуфта намонад, то ин дам низоми бисёрхолаи баҳогузорӣ ба тариқи 100 хола, яъне мавриди омӯзиш қарор гирифта буд ва дар назардошти омӯзиши якчанд мамлакатҳои хориҷӣ, ки ба кадом низом фаъолият мекунанд, низоми маориф ба кадом низоми баҳогузорӣ аст, яъне мавриди санҷиш омӯзиш қарор гирифт. Аз тарафи дигар, дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ, ки дар Маркази миллии тестии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне қабул карда мешавад, баҳогузорӣ ба тариқи низоми бисёрхола, яъне сурат мегирад ва дар ин ҷо ҳам ба хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ яъне бо камтар мушкилӣ дучор мешаванд. Аз тарафи дигар агар дида бароем, дар олимпиадаҳои байналмилалие ки барои арзёбии дастовардҳои таълимии хонандагон, яъне тибқи ан ҳамин низоми бисёрхолаи баҳогузорӣ яъне сурат мегирад. Ва ба ғайр аз ин дар зинаҳои таҳсилоти касбӣ низ низоми бисёрхолаи баҳогузорӣ, яъне аз як тараф аз соли 2000 таҳсили 2005-6 ва дар натиҷаи ниҳоӣ аз соли 2015-16 аллакай яъне роҳандозӣ шудааст. Ва ногуфта намонад ки барои омода намудани хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ба зинаҳои ояндаи таҳсилот, яъне ногузир аст ки мо ба низоми баҳогузории бисёрхола, яъне низоми баҳогузории даҳхола гузарем. Дигар ин ки ворид шудан ба фазои ягонаи таҳсилоти ҷаҳонӣ яъне чи аст? Яъне ворид шудан ба фазои ягонаи таҳсилотӣ, яъне муассисаҳои таҳсилоти умумӣ аз он шаҳодат медиҳад ки имконияти васеи яъне идомаи таҳсилро дар хориҷи кишвар ба хонандагон яъне роҳандозӣ мекунад. Ва аз тарафи дигар барои гузаштан аз такмили ихтисоси омӯзгорон дар хориҷи кишвар низ яъне шароит муҳайё пайдо мекунад. Ва аз тарафи дигар вақте ки дар низоми баҳогузории даҳхола, яъне тафриқаи дар ҷадвали баҳогузории тафриқаи холгузориҳо ҳаст, яъне имконияти васеи арзёбии дастовардҳои таълимии хонандагонро низ яъне ба таври воқеӣ нишон медиҳад. Ва ана ҳамин дараҷаҳое ки дар ҷадвали баҳогузории даҳхола нишон дода шудааст ва ба таври васеъ, ба таври фарох яъне имконияти воқеиро боз нишон медиҳад. Дар стратегияи миллии рушди маорифи Ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 20 ҳанӯз дар соли 12 қайд карда шуда буд ки воситаҳои баҳодиҳии комёбиҳои таълимии хонандагон дар сатҳи мактаби ҷумҳурӣ ба талаботи замон мувофиқ нестанд. Дониши воқеиро, пешрафти хонандаро таъмин карда наметавонанд. Ва хушбахтона мо то соли 2021 ба муносибати бо салоҳият гузаштем, пурра тамоми фанҳо гузаштанд. Мутаассифона арзёбӣ қафо монд аз ин ислоҳоти бузурге ки дар ин солҳо давом кард. Ва ин ислоҳот боз дар стратегияи миллии рушди маорифи Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 30 бо ранги сиёҳ қайд карда шудааст ки ҳамин чиз бояд дар мадди аввал ҳал карда шавад. Ин аз он ҷумла арзёбии миллӣ ва байналмилалӣ ки маҳаки асосии муайян кардани сатҳи воқеии дониши хонандаи ҳар як кишвар аст. Фарз кардем мо дар сатҳи мактаб, дар сатҳи шӯъбаҳои маориф, дар сатҳи вазорат месанҷем, лекин дар сатҳи кишвар мушкилоте ки мавҷуд аст инро то имрӯз муайян намекардем. Ва дар ҳамин ислоҳот ҳамин ворид шудааст. Аз он ҷумла арзёбии байналмилалӣ. Байналмилалӣ ин дар сатҳи ҷаҳон барномаҳои махсус мавҷуданд ки онҳо вазъи воқеии сифати дониш ва сифати таҳсилот ва дониши хонандагонро дақиқ муайян мекунанд, чунки он ба як чиз вобастагӣ надоранд. Ва барои ҳамин ин чиз дар стратегияи миллии рушд, стратегияи миллӣ то соли 20 қайд карда шудааст ки қобили қабул аст, қобили ифтихорам аст. Таҳлилҳои арзёбии байналмилалӣ кишварҳои пешрафта, кишварҳои мутараққӣ нишон бештар онҳо қарор доранд дар арзёбии даҳхола. Аз он ҷумла ҳамсояҳои мо нигоҳ кунед, аксариятшон гузаштанд. Ҷумҳурии Қазоқистон гузашта соли 19, Озарбойҷон, Гурҷистон, Арманистон, Молдовия, кишварҳои соҳили Балтика, Литва, Латвия, Эстония ҳама ба даҳхола гузаштагӣ. Беларусия дар арзёбии даҳхола қарор дорад. Ҷумҳурии Украина дар 12 сола қарор дорад. Ҷумҳурии Россия, Федератсияи Россия ин кишварест ки ба муассисаҳои таҳсилоти умумии худаш ваколат додааст ки аз рӯи Қобилияту аз рӯи таъминоти кадрӣ ва баъзе моддии техникӣ худашон муайян кунед, ки кадом низом ихтироъ кунанд. Баъзе лисею гимназияҳо дар 100 хола қарор доранд, баъзешон дар 20 хола қарор доранд, баъзешон дар 10 хола қарор доранд. Мо дар ин самт камак дер кардем ва хушбахтона шурӯъ кардем ва боварӣ ҳаст, ки ҳамин чиз ҷомеи амал мебошад. Барои чӣ мо аз 5 хола, боз як сабаб асосӣ аст, ки аз 5 хола ба 10 хола мегзарем, чунки худи гуноҳ дар ҳамин арзёбии 5 хола нест. Гуноҳ дар он аст, ки дар ном мову шумо аст, ки дар омӯзгорон аст, ки дар масъулини соҳа аст, ки ин низомро ба ин дараҷа оварда расонад, ба буҳрони иқтисодӣ гирифтор кардан ва имрӯз он аз рӯи меъёр баҳогузорӣ карда намешавад. Баҳои 2 умуман гузошта, баҳои 1 умуман гузошта намешавад, баҳои 2 дар кам ҳолатҳо гузошта мешавад. Пас пешрафти хонанда ман қатъ карда шудааст, маҳдуд карда шудааст. Барои ҳамин гузариши мо тақозои замон аст ва боварӣ дорам, ки натиҷа мебиёяд. Ҳамин низоми мазкур, яъне низоми баҳогузории 10 хола, яъне ба муносибати босалоҳият дар таълим, яъне як заминаи устувор мегузорад, чунки асоси ана ҳамин меъёрҳое, ки дар ҳамин низом дарҷ шудааст, ин критерии асосии салоҳиятнокӣ аст, тавонмандӣ аст. Ва тавонмандӣ яъне пурра дар меъёрҳои арзёбӣ ба дониш, малака ва маҳорати хонандагон пурра дарҷ ёфтааст. Ва дигар ин ки устод қайд карданд, ки иштирок дар барномаҳои байналмилалӣ. Дар ҳақиқат соли 2025 бояд Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне шаҳри Душанбе, муассисаҳои таҳсилоти умумии шаҳри Душанбе бояд аз ба барномаи байналмилалии дастовардҳои таълимии хонандагон, яъне ПИЗа, яъне иштирок намояд. Ва бинобар ҳамин ногузирии ана ҳамин низоми 10 хола ба дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ яке аз ҳамин яъне иборат аст. Оғози ин ислоҳот, хусусан татбиқи баҳогузории бисёрхола, аз соли 2014 таҳти рақами фармоиши вазири маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 2419 оид ба таъсиси гурӯҳи корӣ озод шуда буд. Аз тарафи пажӯҳишгоҳ бевосита муассисаҳои озмоишӣ интихоб карданд. Дар ин сол то соли 2016 ҳам 10 бала, ҳам 20 бала, ҳам 12 бала, ҳам 100 бала озмоиш мавриди озмоиш қарор ёфт. Аз ин нуқтаи назар, аз ҷиҳати талаботи методологӣ ин кор дар сатҳи лозима ба роҳ монда шудааст. Яъне тайёриҳои ҷиддӣ мо дида баромадем. Агар доир ба масъалаи омодасозии падару модарон, омодасозии худи хонандагон агар гуфта гузарем, барои хонандагон чунин шарҳ зарур аст, ки пеш аз ҳама дар сатҳи иҷтимоии психологӣ, яъне худи дархост гӯем ё худи фармоиши худи падару модарон буд, ки чаро дар як синфхона агар ба ҳисоби миёна 25 нафар хонанда бошад, 5, масалан 7 нафар баҳои 5 мегиранд, масалан гирем 11 нафар баҳои 4 мегиранд ё 7 нафар баҳои 3 мегиранд. Оё ҳамин аз рӯи се категория ҷудо кардани як гурӯҳи калон аз рӯи адолат аст? Масалан, наход аз байни 7 нафар ҳама баробар бошад, ки 5 бошад, ё ин ки мегуфтанд аз ҳамон 11 нафар ҳама баробар ба 4 аст. Яъне худи падару модарон муроҷиат карда буданд, ки бояд ки адолати иҷтимоӣ дар рафти арзёбии дониш, маҳорату малакаи хонандагон бояд барқарор карда шавад. Дар сатҳи методологӣ ё ин ки илмии методӣ агар гуфта гузарем, барои омӯзгор хеле душвор аст, ки муайян кардани беҳтаринҳо дар доираи ҳамун синф, яъне имконияти баҳои 5 бала то андозаи бо дар назардошти ворид шудани ислоҳоти дигар, хусусан гузариш ба муносибати босалоҳият ба таълим, ки сохти дарс дигар шуд, ҳамонро талаб мекард, ки бояд арзёбӣ ба таври васеътар ба роҳ монда шавад, имкониятҳои холгузорӣ зиёдтар шавад, яъне имконияте шавад, ки аз худи масалан баргузории 5 ба 10, аз 10 ба 100 гузарад, то ин ки яъне аз ин зинаи таҳсилот ба он зинаи таҳсилот гузариш то як дараҷа осон сурат гирад. Яъне ки имкониятҳои воқеӣ. Бале, бале, воқеӣ. Дар ин ҷо хеле хуб, яъне бе ягон хел мушкилот ҷараён дорад. Як чизро бояд қайд кард, ки аз ҳама субъекти фаъоли ҷараёни таҳсилот имрӯз хонанда ҳаст. Яъне эксперти хуб барои падару модар ин фарзанд аст, эксперти хуб барои омӯзгор ин хонанда аст. Як бартарии дигари анамон баҳогузории даҳбалла дар он аст, ки ҳар як хол аз 1 то 10 шарҳ дода шудааст. Ба кадом хонанда кай дар куҷо чӣ хел балл хол гузошта мешавад, ҳар якта шарҳ дорад. Бинобар ин барои кори омӯзгор ягон хел мушкилӣ эҷод нахоҳад кард. Имрӯз як ҳайати бузурге аз ҷониби Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Ҷумҳурии Озарбойҷон ва Ҷумҳурии Гурҷистон сафарбар гардиданд, ки ҷиҳати амалишавии ҳамин гуна низомҳои бисёрхола ва бурду бохти он таҷриба бардошта ва дар асоси хулосаҳо баъдан ба ҳамин хулосаи ниҳоӣ омадем. Албатта ин табиӣ аст ва махсусан ҳамин гурӯҳе ки дар студия қарор дорем, аз яке аз аъзоёни чунин гурӯҳҳои сафар дар омӯзиши низомҳои байналмилалӣ будем. Ва бибинед, ки имрӯз аз ҷониби аксарияти қишри ҷомеа мумкин қабул намудани ҳамин гуна низом ё ин ки корҳои фаҳмондадиҳӣ як ваи муайянро дар бар мегирад. Албатта мо боварӣ комил дорем, ки имрӯз падару модарон, волидайн ва дигар қишри ҷомеа инро мепазирад, чунки имрӯз бемаориф рӯ наовардан ба соҳаи маориф ин яъне ояндаи дурахшони худи ҳамун фарзандро дида наметавонем. Мо албатта ки бо дониш, бо илм метавонем, ки мо ба як рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ ва ҳисси миллӣ дар майнаи сари фарзанду ҷо карда шавад. Лекин ҷанбаҳои дигаре ҳаст, ки мо пас аз анҷоми омӯзишҳо тасмим гирифтагӣ ҳастем, ҳайати гурӯҳи корӣ, ки як роҳнамо ба падару модарон ва алоҳида ба омӯзгорон таҳия намоем, ки ин барои равандҳои минбаъдаи ҳамин омӯзиш, ки албатта чӣ тавре дар ин ҷо шумо қайд намудед, устодон, мусоидат мекунад. Ва Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар фармоише, ки гурӯҳи корӣ таъсис ёфт, як банди алоҳида муаззаф намудааст, ки ниҳодҳои масъули Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон пас аз амалӣ гардидани ислоҳоти мазкур ҳамчун нозир, яъне назоратчӣ дар вилоят, шаҳру ноҳияҳо ва минтақаҳое, ки тақсимбандӣ шудагӣ ҳастанд, яъне назоратчӣ мешаванд. Ин баъд назорат пурзур карда мешавад, ки то кадом дараҷа ҳамин низом амалӣ мегардад. Ва ин фикр ёрии методӣ, бале, бале, ин фикр мекунам, ки таҷриба нишон дод, ки то ин давра ислоҳотҳои зиёд дар соҳаи маориф шудагӣ аст ва аз таҷриба хулоса, ки ҳамин гуна назоратҳо бояд пурзур карда шавад, то ин ки ҳамин низом дар сатҳи даркорӣ амалӣ карда шавад. Ин низоме, ки имрӯз амалӣ мешавад, яъне бубинед, мо гуфтем, аз рӯи 4 дараҷа ва 10 критерия дорем мо. Яъне дар он ҷо чӣ тавре ки устодо гуфтанд, дар ин ҷо мо аз рӯи агар 3 дараҷа баҳои паст ё ин ки дар дараҷаи ғайриқаноатбахш дошта бошем, дар баҳои қаноатбахшам 3 дараҷа дида мешавад ва дар баҳои хубам ҳамчунин. Баҳои панҷам мо 2 дараҷа дорем, яъне олӣ ва аъло дорем, ки албатта баҳои устод Имомназаров аз Наҷмиддиниён ё ки баҳои Наҷмиддиниён аз устод Мирзозода ҳатман фарқ мекунад. Ва албатта хонанда ҳам эҳсос менамояд, ки новобаста аз оне ки сатҳи донишаш ба дониши ҳамнишин, ҳамсабақи худ баробар набошадам, лекин аз ҷониби омӯзгор як баҳои объективиам дода мешавад. Яке аз сабаби асосии ҳамин меъёру анамин дастурамали моам дар он аст, ки робитаи зичи волидайнро бо мактаб ва хонандаро бо омӯзгор, яъне амалӣ намояд ва қонуни масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзандро боз ҳам ҷоноб намояд. Бо фармоиши вазири маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон гурӯҳи корӣ таъсис дода шуд ва гурӯҳи корӣ дар муддати муайян якчанд ҳуҷҷатҳоро таҳия кард, ки ду ҳуҷҷат дар дасти ман аст. Ман дар ин ҷо барои ҳамин гуфтаниям, ки ҳамин ҳуҷҷатҳо таҳия карда шуд. Ман ба тамоми тамошобинон гуфтанӣ ҳастам, ки ҳар як ана ҳамин калимае, ки дар ҳамин ҳуҷҷатҳо дарҷ шудааст, ин бӯи миллӣ дорад, бӯи Тоҷикистон дорад, яъне аз ягон кишвар нусхабардорӣ нашудааст ва сифр моли Тоҷикистон аст, ки барои муассисаҳои таҳсилоти умумии Тоҷикистон, барои хонандагони мо ана меъёрҳо ва ҳамин ҳуҷҷатҳо таҳия карда шудааст. Як чизи муҳим аст, як ҷавҳар аст, ки ниҳон аст дар ҳамин арзёбии даҳхола, ин гузариш ба арзёбии меъёрӣ, яъне ки акнун арзёбӣ баҳодиҳӣ аз рӯи меъёр мешавад. Меъёр муайян шудааст. Фарз кунем дар нақли хаттӣ, дар эссе, дар иншо, дар диктант ё дар кори хаттии математика, дар кори лабораторӣ, амалӣ ва ғайра ва ғайра аз рӯи меъёрҳо баргузорӣ карда мешавад ва ин хеле муҳим аст. Ва ҷиҳати дигари ҷавҳари ҳамин ислоҳот дар он аст, ки мо оҳиста оҳиста аз арзёбӣ, аз баҳодиҳии рақамӣ ба баҳодиҳии сифатӣ мегузарем, ки хеле муҳим аст. Мо фарз кардем фаъолияти хонандаро дар давоми як соати дарсӣ, агар баҳои рақамӣ нагирад, ададӣ рақам нагирад, агар фаъолияти вай пурра таҳлил карда мешавад, дастовардаш муайян карда мешавад, мушкилоташ муайян мешавад. Дар худи ҳамин дарс барои бартараф кардани мушкилот он чораҷӯӣ карда мешавад. Як қисми вазифа муаллим дар шакли супориши инфиродӣ метиҳад, як қисми дигар дарсҳои иловагӣ метиҳад, як қисми дигар ба таври тафриқакунонӣ дарс метиҳад. Дар вақти нақша тартиб додан нақшаи дарс ба ҳар як хонанда, гурӯҳи хонандаҳо ки дарс мефасланд, вобаста ба қобилияти маърифатии онҳо, қобилияти зеҳнии онҳо, қобилияти тафаккурии гӯем онҳо супориш тайёр мекунад. Ва чизи дигар аст, бояд ба ҳамин сарфаҳм равад муаллим. Барое ки ба ин сарфаҳм равад, таҳлили сифатӣ кунад, вай бояд қобилиятҳои маърифатии хонандаро донад, ки аз дониш то ба тафаккури таҳлилӣ, интиқодӣ мегӯем бирасад, чӣ гуна бояд бирасад, чӣ гуна бояд мутолиа кунад, чӣ гуна бояд онро дарк кунад, чӣ гуна онро татбиқ кунад, чӣ гуна таҳлил кунад, чӣ гуна арзёбӣ кунад, чӣ гуна эҷод кунад. Ҳамин чиз дар фалсафаи ҳамин арзёбии имрӯзаи мо, меъёрҳои арзёбии мо ҳамин чиз ҷо карда шудааст ва бисёр муҳим аст, ки хонохоҳ ҳар як хонанда мувофиқи қобилияти худаш дарк мекунад. Ҷадвали даҳхола як зина аст. Фарз кардем ҳамин баҳои ғайриқаноатбахш гирифтагӣ се зина дорад. Ҳамин зинаи якум ки фақат мешкинаду мушоҳида мекунаду гӯш мекунад, ва зинаи дигари ғайриқаноатбахше ки мушоҳида мекунад, гӯш мекунад, мекӯчонадам, зинаи дуюм як қисмиро ҷавоб метиҳад, ҳаракат мекунад, ки ҳамин зинаи даҳумаш ва якумаш ҳаракат мекунад, ба ду гузарад, ду ба се гузарад. Лекин бо дар ин ҷо як чизи дигари муҳим аст, ки ҳамин омӯзгорон дар вақти ҳамкорию дар вақти расондани кӯмак дар сатҳи такмили ихтисосу дар сатҳи кабинети методию дар сатҳи пажӯҳишгоҳ фарзанд ҳама, ки бисёр муҳим аст, ки аз меъёр зиёд ба он намонад, мувофиқи меъёр монад. Агар не, мо бинем, ки дар муҳлати кӯтоҳ агар ҳамин чизҳо ҷомеа амал напӯшад, аммо панҷ бо аммо даҳ панҷ муқаррарӣ мо мешавад. Даҳ ба хонандаӣ гузошта мешавад, ки донишаш аз барномаи таълимӣ чи аст, берун аст, зиёд аст. Вай маводи лоҳагӣ мехонад, вай аз тамоми манбаъҳо ахборотро ҷамъ мекунад ва пешниҳод мекунад. Дар дарсам махсус пешрафт дорад. Имрӯз панҷхола бо як маҳдудият дорад, ки пешрафти хонандаро маҳдуд мекунад. Панҷгир ки шуд, тамом, дигар он тараф инкишоф намеёбад, хубрат мешавад. Ва боз баргардем ба ҳамин, нигаҳ кунед, ҳамин арзёбии ташхисию арзёбии ташаккулдиҳанда. Бинед, онҷо вақте ки панҷ мегузорад, аз сабабе ки бача фаъол ҳасту дар ҳақиқат дониши кофӣ дорад, бо ягон звёздочка ё ситорача мегузоранд ё дро бо як панҷи дигарро ҳамин хел ва ё ки ино дар ягон стандарт, дар ягон меъёр муайян шудагӣ нест. Ана ҳамин корҳое ки аз тарафи баъзе омӯзгорон карда мешуд, бидуни ҳамин қоидаҳои баҳогузорӣ буд. Ё ки қоидаҳое ки умуман вуҷуд надорад, чор плюс, чор ҷамъ ё ки панҷ минус, ҳамин қоидаҳое ки нонавишта аст. Ҳамин қоидаро бор мекунем, вақте ки хонанда ҳамин баҳоро мегирад, баъди хатм кардан мебинад, ки ҳамин баҳо дар ҳақиқат баҳо нест, дар ягон қоидаҳо нест. Яъне ана ҳамин ба он оварда расон, ки ҳамин моҳияти худи низоми баҳогузории панҷхола моҳияти худашро гум кард. Ва ба ҳамин буҳрони шадид дучор гардид. Мо вай дучор гардем, ба ин ҳолат оварда расондем, аз бас ки меъёрҳои стандартӣ набуданд, меъёрое ки меъёрҳо санҷида мешуданд. Фарз кунем, кори хаттӣ ба шакл гирифта мешуд, кори хаттӣ иҷро шуда Ё вақти кори хаттӣ гирифтан мушоҳида, шахс масъуле ки мушоҳида мекард, бояд ба ҳамин чизро намедод. Лекин ҳамин хел рафт, ҳамин то ҳамин рӯза расид. Дигар ина ҷоно кардан амри маол аст, душвор аст, чунки дигар кишвар, таҷрибаи дигар кишварро омӯзе, аллакай дар панҷбалла қариб ҳеҷ кас қарор надорад. Ҳамин гузариш ба низоми бисёрхолаи баҳогузорӣ дар чанд соли охир яке аз ислоҳоти, яъне ҷиддӣ дар соҳаи маориф ба шумор меравад. Чунки соли 2005-6 гузариш ба низоми кредити таҳсилот буд ва соли 2016, яъне шакли таҳсилоти фосилавӣ ҷорӣ шуд ва инам як таҳсилоти, яъне калон аст, таҳсилоти ҷиддӣ аст, ки дар солҳои охир дар Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шуда истодааст. Яке аз вазифаҳои асосии ин низоми баҳогузорӣ дар он аст, ки пеш аз ҳама ҷаҳонбинии хонанда ва падару модарро ва фаҳмиши онҳоро нисбат ба арзёбӣ бояд ба тарафи мусбӣ тағйир диҳад. Яъне муҳим баҳо нест, муҳим хол нест, муҳим бояд пешрафти худи таълимии хонанда бошад, тавре ки пештар ин чиз ҳатто фаромӯш шуда буд. Масалан, хонанда фақат мехост, ки 5 гирад, фақат мехост, ки 5 гирад, лекин барои омӯзгор, барои падару модаро аз ҳама чизи муҳим он аст, ки бояд воқеъбинона арзёбӣ шавад, ки сатҳи рушди фаннии хонанда дар кадом дараҷа ҳаст. Ана акнун як, бале, на барои баҳо, балки барои дониш аст. Ана ин низом ба ин водор мекунад, ки хонанда барои баҳо не, балки барои аз худ кардани дониш, барои рушди худ бояд кӯшиш кунад. Яке аз бурди ин низом дар ин аст, ки такя ба таҷрибаи садсолаи баҳогузории панҷбала ба роҳ монда мешавад. Тамоми таҷрибаи хуби омӯзгороне, ки дар доираи панҷбала амалӣ мешуд, татбиқ мегардад. Яъне чӣ дар баҳогузории шифоҳӣ, чӣ дар баҳогузории корҳои хаттӣ, чӣ дар баҳогузории ҷамъбастӣ, арзёбӣ, ҳамаи инҳо ба инобат гирифта мешавад. Аз ин лиҳоз, яъне кори ҳаррӯзаи омӯзгорро ин низом душвор намекунад. Яке аз сабабҳо ё ин ки сарчашмаи муваффақияти ин низомам дар ҳамин хоҳад буд. Ба ҳар ҳол, мо умед мебандем, ки дар давраи озмоиш аст, фикру андешаҳои ҳар як хонанда, ҳар як падару модар, ҳар як иштирокчии субъекти ҳамон раванди таълим ба инобат гирифта мешавад ва ин озмоиш бо фарогирии зиёда аз 500 нафар омӯзгорон, соҳаҳо мутахассисон, 140 нафар муассисаи таълимӣ ва тамоми минтақаи Ҷумҳурии Тоҷикистонро фаро гирифта, то охири соли хониши 2023-24 идома хоҳад ёфт ва дар охир ҷамъбаст ва натиҷагирӣ хоҳем кард. Бисёр муҳим аст, ки дар тафаккури дар ҷомеа тағйирот ворид кунем. Тафаккур таҳлилӣ бояд бошад, созанда бошад ва мусоидаткунанда бошад. Бояд ки мо, падару модарон, тамоми қишри ҷомеа ин чизро ба хубӣ дарк карданамон дар кор аст, ки ин хел имконот аз ҷониби Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷониби роҳбарияти Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси омӯзиши таҷрибаи дигар давлатҳо амалӣ мешавад ва баъд аз ҷамъбасти омӯзиш дар анамин 140 муассисаи озмоишие, ки дар вилояту шаҳру ноҳияҳо, яъне амалӣ шуда истодааст, натиҷагирӣ карда мешавад. Дар ҳолати қисми зиёди, яъне натиҷаҳои мусбӣ, баъдан ба Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дархост карда мешавад, ки оё мо ба ҳамин низоми бисёрхолаи арзёбӣ ба дониш, малака ва маҳорати хонандагон гузарем ва ё не, дастур пурсида мешавад. Дар сурати қарори ҳукумат шудан, баъдан мо гуфта метавонем, ки ин низом дар кишварамон, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ мешавад ё не. Айни замон, чӣ тавре ки мана дар даст дорем, мо ин дастурамале гуфтем, аз ҷониби мутахассисони маҳаллӣ, яъне худи олимон, пажӯҳишгарони мо, яъне навишта шудааст ва заҳмати ҳар як омӯзгорон аст. Имрӯз танҳо бо қарори ҷаласаи ҳайати мушовараи Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 30 октябр, яъне тасдиқ гардида, барои ҳамчун лоиҳа барои омӯзиш, яъне равона гардидааст ва фаъолияти минбаъдаи моро албатта анамун натиҷаи кори минтақаҳо нишон медиҳад, ки имрӯз мо дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилояти Суғд, вилояти Хатлон ва ноҳияҳои шаҳру ноҳияҳои тобеи Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доштем. Бевосита дар новбаста аз рӯзҳои истироҳатӣ, яъне семинар омӯзишҳо гузарондем. Ва дида мешавад, ки ҳар минтақа ҳар гуна аст ва ҳамон масъулине, ки аз ҷониби мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва сардорони раёсати маориф, мудирони шӯъбаи маорифи шаҳру ноҳияҳо равон карда шуд, он қадар дар сатҳи зарурӣ, яъне фаҳмиш, дониш ва аз бар намудани ҳамин мағзи маводи таҳия аз ҷониби олимон баро монда намешавад. Барои ҳамин мо дар ин самт корбарӣ мекунем ва мақсад аз дар ин ҷо қайд намудани як қишри зиёди ҷомеа, ки соҳаи маорифро дар бар мегирад, дар он аст, ки имрӯз танҳо 100 нафар кормандони Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки 50 нафар кормандони пажӯҳишгоҳу дигар ниҳодҳое, ки мо дорем, наметавонад ин низомро пурра амалӣ намояд. Дар як ҷомеае, ки бисёр теъдоди зиёдро дар бар мегирад, имрӯз бояд мо ҳамагон дар ин самт, яъне дастандаркор бошем ва тавониста бошем, ки дар пешрафти соҳаи маориф, илму дониш, фарзандон дар алоҳидагӣ дар хона бо онҳо бояд бештар мо кор кунем ва пурсон шавем, ки имрӯз кадом машғулиятҳо дар синф гузаронида шуд ва бо кадом баҳоҳо, бо кадом арзёбиҳо ноил гардид фарзанди мо. Ин бисёр як хоҳиши ман ба ҷомеаи мардуми шарифи Тоҷикистон мебошад.